наврӯз яке аз маҳбубтарин ҷашнҳои таърихӣ ва фарҳангии халқи тоҷик буда ҳамчун рамзи офариниши ҳаёт оғози тозаи зиндагӣ аз давраҳои дур то ба имрӯз расидааст. Тантанаҳои наврӯзӣ дар шаҳру деҳаҳои шаҳри Турсунзода бо як шукӯҳ шаҳомати хоса идома доранд. Дар саҳни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 91 ба номи Насрулло Раҳматуллоеви деҳаи шунуки ҷамоати деҳоти Қаратоқи шаҳри Турсунзода чорабинии наврӯзӣ бо иштироки муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12, 13, 35, 37 ва 91 гузаронида шуданд. Дар ин ҷо намояндагони ҳар мактаб намоишгоҳҳои наврӯзии худро ба маърази тамошо гузошта буданд. Онҳо иди байналмилалии наврӯзро бо хурсандии бузург истиқбол намуда ба ифтихори он базму тараб ва чорабинии хеле ҷолиб оростанд. Занҳои ҷамоати деҳоти Қаратоқ дар болишдӯзиву зардӯзӣ ва дӯзандагиву бофандагӣ ҳунари беҳамто доранд ва дар ин чорабинӣ беҳтарин маҳсули ҳунарҳои мардумӣ ва ихтироъкорони ҷавон пешниҳоди ҳамагон гардид. бахусус гулдухтарону бонувон бо пироҳани нави идонаву миллӣ ва сурури беинтиҳо ба пухтани хӯрокҳои миллӣ сумалаку гандумкӯча ва самбӯсаҳои гиёҳин машғул буданд. тибқи суннатҳои ниёгон ҳафтчин ва ҳафтчин зебу зиннати дастурхони наврӯзӣ аст. Дастурхони наврӯзӣ ҳар як мактаб бо 7 навъи неъмат бо ҳарфи ш ва 7 навъи неъмат бо ҳарфи с оро дода шуда буданд. беҳтарин ғизову хӯрокҳои наврӯзӣ ва миллиро кадбонҳо омода карда буданд ва ин ҳунари хӯрокпазии онҳо дар ин чорабинӣ баҳои сазовор гирифт. воқеан иди наврӯзи байналмилалӣ дар ҷамоати деҳоти Қаратоқ аз рӯи расму анъана ва урфу одатҳои миллӣ ҷашн гирифта шуд. ин ҷашни неқадами миллӣ имрӯз бо мазмунҳои тоза ба тоза боз ҳам ғанитар гаштааст. маҳз хусусиятҳои маънавии оини наврӯз ки аз решаҳои инсондӯстӣ ва созандагиву ободкорӣ сарчашма мегирад, ҳамчун ҳидоятгари некӣ, хайру саховат ва меҳнати созанда аз қадим то имрӯз дар хизмати инсоният қарор гирифтааст. пас аз анҷоми тамошои намоишгоҳҳои наврӯзӣ дар варзишгоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 91 ҷамоати деҳоти Қаратоқ байни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12, 13, 35, 37 ва 91 шаҳри Турсунзода озмуни наврӯзӣ сурат гирифт. дар оғози озмун роҳбари дастгоҳи кумитаи иҷроияи марказии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Хонзода Абдурахмон ва раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода Ҳабибуллозода Нурулло ҳамагонро бо зеботарин ҷашни ниёгон Наврӯзи оламафрӯз табрик намуда қайд карданд ки дар баробари айёми шукуфоии Наврӯз ҷашни олии маънавӣ ба ҳисоб рафта ҷиҳати баландбардоштани рӯҳияи ҳамдилӣ ва самимияту ваҳдати байни инсонҳо заминаи маънавӣ фароҳам овардааст. ҳикмати Наврӯз аз донишу хират, меҳру муҳаббат, сулҳу субот ва шодиву нишод иборат буда дар тӯли ҳазорсолаҳо бо мафҳуми ваҳдатофарии худ мардуми моро ҳамдилу муттаҳид ва ба дӯстиву самимият ва меҳру муҳаббати инсонӣ ҳидоят намудааст. озмуни Наврӯзӣ аз 6 шарт иборат буд: таҳияи газетаи деворӣ, тасвири баҳору Наврӯз, саломнома яъне шиносоии дастаҳо, қироати шеър дар васфи Наврӯзу баҳор, бадиҳахонӣ, рақси гурӯҳӣ бо либосҳои миллӣ ва суруд дар васфи Наврӯз ва баҳор. ҳар як даста кӯшиш мекарданд ки дар ҷараёни озмун маҳорату малака ва истеъдоди волои хешро нишон дода ҷои сазоворо насиб гарданд. қобилияти хуби иштирокдорон дар рафти озмун баръало дида мешуд ва маълум гашт ки онҳо ба шеърхониву сурудхонӣ майлу рағбат ва завқи беандоза доранд. рақсҳои зебо ва истеъдоди баланди ҷавонписарону ҷавондухтарон ҳамаро ба ваҷд оварданд. дар ҳақиқат ҳам онҳо чусту чолокӣ ва малакаи хеле хуб зоҳир намуданд. дар ин озмун дастаи мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 13 ҷои аввал, мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 ҷои дуюм ва мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 91 ва 37 ҷои сеюмро ишғол намуданд. ғолибони озмуни Наврӯзӣ ва ғолибони соҳибистеъдоди озмунҳои ҷумҳуриявии ин мактабҳо аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Ҷамшед Раҳматуллоев бо тӯҳфаҳои хотиравӣ ва маблағҳои пулӣ қадрдонӣ гардиданд. инчунин сарварони мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 91, 12, 13, 35 ва 37 аз ҷониби кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода барои хизмати арзанда дар беҳдошт ва тақвияти таълиму тарбияи хонандагон ва ҳиссагузорӣ дар ободонӣ ва рушди маҳал бо ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. дар охири чорабинии Наврӯзӣ бо кӯмаку дастгирии соҳибкор Ҷамшед Раҳматуллоев бо иштироки овозхони шинохтаи ҷумҳурӣ Нигина Амонқулова барои болидагии хотири неки ҳамагон барномаи ҷолиби идона сурат гирифт ки он боиси хурсандиву рӯҳбаландии аҳли тамошобинон гардид.